салом дӯстон, шаби гузашта чанд рақобати ҷолиб ва диданӣ доир гардиданд ки дар онҳо натиҷаҳои таърихӣ ба қайд гирифта шуд. аввалтар аз ҳам бозӣ барои дарёфти ҷоми чемпионати ҷаҳон байни бошгоҳҳо баргузор гардид. Ба финал ду даста аз ду минтақаи олам баромаданд: Флуменсе аз Бразилия ва Манчестер Сити аз Англия. Маъз ҳамин ду даста дар ду мусобиқаи бонуфузи бошгоҳии қитъаҳои худ ғолиб шуданд. шаҳри ин ва дигар рӯйдодҳои муҳими як шабонарӯзи охир дар видеои имрӯзаи мо. лайки қиматбоҳои худро гузоред, мо бошем сар мекунем. дар даври 18-уми премер-лигаи Англия Ливерпул дар майдони худ Арсеналро пешвоз мегирад. ин рақобат рӯзи 23 декабр дар майдони Энфилд хоҳад гузашт. оё шогирдони клуб метавонанд ғолиб шуда мавқеи якумро ба худ баргардонанд? прогнози ман дар ин бозӣ ғалабаи Ливерпул бо коэффициенти 2/4. барои бозам шавқартар шудани ин бозӣ дӯстони мо аз 1x ба он коэффициентҳои баландро пешниҳод мекунанд. дар менюи асосии барнома ба аксия даромада дар ставка без риска ба ғалаба ва ё мусовии дилхоҳ даста то $50, яъне то 400 сомонӣ натарсида ставка кунед ва дар ҳоли сӯхтани чек маблағ ба ҳисобатон бармегардад. барои ин ба лични кабинет ворид шуда участия в аксияҳро аз назар гузаронед ва боварӣ ҳосил кунед ки бонус на спорт фаъол бошад. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Манчестер Сити лигаи чемпионҳоро гирифт ва Флуменсе чанде пеш дар ҷоми Либертадорес ғолиб шуд. финал байни ин ду даста бо ҷолибияти хуса оғоз гардид. ҳар дуи даста бозии кушодро пешаи худ карданд. Манчестер Сити то ҳамин дам ин ҷоизаро надошт. Гвардиола мехост аввалин маротиба ин ҷомро ҳам ба хазинаи манчестериҳо ворид созад. аз дақиқаҳои якум англисҳо мақсади худро дар амал татбиқ кардан оғоз карданд. ҳанӯз дар дақиқаи якум Хулиан Алварес ҳисобро кушод. фишори англисҳо зиёд шудан гирифт. ҳамлаҳои пайопай ба голи дуввум овард. ин автогол буд ки онро Нино иштибоҳан ба дарвозаи дастаи худ зад. нимаи аввалро дастҳо бо ҳамин ҳисоб ҷамъбаст карданд. ду голи дигарро шогирдони Гвардиола ба нимаи дуввум монданд. Фоден ва Алварес онҳоро ба сама расонда пирӯзӣ бо ҳисоби калонро бар Флуменсе таъмин карданд. ҳамин тавр Сити аввалин бор дар таърихи худ дар чемпионати ҷаҳон байни бошгоҳҳо дастболо шуданд. дар арабистони саудӣ Криштиану Роналдо ба дастаи Стивен Джерард дастболо гашт. Ал Наср бар клуби Ал-Иттифоқ бо ҳисоби 3-1 пирӯз шуд. Роналдо дар ин рақобат аз пеналти гол зад. ҳамчунин Криштиану тавонист як ассистро ба номаш муҳр занад. пеш аз голи Криш, Алекс Телес ва Марсело Брозович гол заданд. фарқият аз Ал-Ҳилол 10 хол аст ва Ал-Наср барои наздик шудан ба рақибони худ ҳамаи корро ба сомон хоҳад расонд. Астон Вилла шаби гузашта бо Шеффилд бозӣ дошт ва дар сонияҳои охир ҳисобро бо азоб машаққат баробар кард. бозӣ бо ҳисоби 1-1 поён ёфт. Милан дар рақобат бо Салернитана дар ҳамла бозии хуб нишон дод, аммо хатти дифоъ ин меҳнатҳоро барбод дод. ин рақобат мусовии 2-2 ба анҷом расид. Луис Суарес бозингари дастаи Интер Майами шуд. акнун ин маълумоти расмӣ аст. то ҳамин дам чанд кӯшиши ҷалб кардани бозингари уругваӣ буд, аммо ҳамаи онҳо бенатиҷа ба анҷом расиданд. ӯ дар Гримео бозӣ дошт ва дар чемпионати Бразилия то охир талош намуд. Гримео бо Суарес яке аз онҳое буд ки то охир барои қаҳрамонӣ талош кард, вале дар охир чемпион дастаи дигар шуд. ин Палмейрас бо Эндрики ҷавон мебошад. пас аз ба анҷом расидани мавсим, Луис Суарес ва Интер Майами сари масъалаи гузариши ӯ ба дастаи соҳили Майами нишастанд ва зуд онро ҳал карданд. Суарес борҳо ишора кард ки ӯ, Месси ва Неймар тибқи маслиҳати пешакӣ охири карьерашонро дар як даста мегузаронанд. Месси ва Суарес ба ин мақсад расиданд. онҳо акнун шарафи як даста Интер Майамиро ҳимоя хоҳанд кард. Неймар бошад тавобат гирифта истодааст ва ӯ дар ин мавсим дигар бозӣ нахоҳад кард. дар Ал-Ҳилол ӯ зиндагии шоҳона дорад. аз он даст кашидан барои бозингари бразилӣ хеле мушкил мешавад. шояд ӯ ба Месси ва Суарес ҳамроҳ нашавад. Суарес ба Интер Майами ҳамчун агенти озод гузашт. шартнома тибқи системаи 1+1 имзо шуд. Беллингем дар рӯйхати гаронарзиштарин футболбозони ҷаҳон ба Мбаппе ва Холланд расид. акнун аз ин нигоҳ ҷӯ дар як саф бо Холланд ва Мбаппе аст. нархи трансфери нимҳиматгари 20-солаи Реал Мадрид ва Англия 30 миллион евро афзуда ба 180 миллион евро расидааст. Трансфер маркет футболбози фаронсавӣ Килиан Мбаппе ва Эрлинг Холландро ҳам ҳамин маблағ арзёбӣ мекунад. портали трансфер маркет арзиши футболбозони чемпионати Испанияро нав кард. қиматбаҳотарин бозингар нимҳиматгари тими миллии Англия Ҷуд Беллингем шуд. аз ҳама футболбозони қимати ҷаҳон ҳоло бо ҳамин маблағ арзёбӣ мешаванд: Килиан Мбаппе фаронсавӣ ва Эрлинги норвегӣ.
Беллингем тобистони имсол аз Боруссия Дормунд ба Реал Мадрид гузашт. Дар мавсими ҷорӣ ин ҳимоятгар дар ҳаёти бошгоҳи Мадрид 21 бозӣ карда 17 гол ва 5 ассист кардааст. Дар моҳи ноябр Беллингем ҷоизаи Голден Бой ки ба беҳтарин футболбози ҷаҳони Аврупо дода мешавад ба даст овард. Беллингем дар ҳаёти тими Англия 27 бозӣ кард ва дар ҷоми ҷаҳон дар Қатар ширкат карда буд. Ҳарчанд он вақт Беллингем бозингари хуб буд, вале ба сатҳи имрӯза набаромада буд. Акнун бисёриҳо Маас ҷудро беҳтарин бозингари олам мешуморанд. Криштиану Роналдо дар соли 2023 камбеки ҳақиқӣ кард. Бозингари португалӣ тавонист дар соли ба анҷом расида истода дар задани голҳо маҳорати беҳтарин нишон дода ҳамаро дар ҳайрат монад. Бисёриҳо Кришро пас аз рафтанаш ба биёбони Араб аз ҳамаи рӯйхатҳо хат заданд, вале ӯ собит кард ки то ҳол метавонад дар сатҳи баланд бошад. Касе фаромӯш карда бошад ба хотир оред ки Роналдо 38 сол дорад. Дар чунин сину сол нишон додани чунин сатҳ кори осон нест. Криш дар соли 2023 охирон бозиашро бар зидди Ал-Иттифоқ гузарон ва тавонист як гол занаду як ассист дар он дидор кунад. Акнун ин бозингари португалӣ дар соли 2023 51 гол дошта 15 ассистро ба номаш сабт кард. Роналдо бо футболбозони сатҳи баландтарин ки дар Аврупо бозӣ мекунанд барои гирифтани кафши тиллоии мубориза мебарад. Ӯ бо Харри Кейн ва Эрлинг Холланд дар мубориза қарор дорад. Дар маҷмӯъ дар карьераи Криштиану Роналдо голе ки ӯ ба дарвозаи Ал-Иттифоқ зад 870 буд. Ин футболбоз камбекҳоро дӯст медорад ва дар соли 2023 ӯ камбек ба футболи бузург дошт. Ба ҳамин тамом боридарам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.